Ассалому алайкум, ман Зарина. Имрӯз сухан мекунем оиди чӣ гуна заказ кардан баъди установки приложений Faberlic. Тугмачаи Faberlic 3.0-ро пахш мекунед. Ҳангоми пахш кардан ба поён нигоҳ мекунед. Дар ин ҷо нуқтаи корзина ҳаст. Пахш мекунед ва манин чунин намуд страница мебарояд. Дар ин ҷо дар боло пункт видачи Faberlic аст. Дар ин ҷо ини ман аллакай вибр карда шудагӣ. Шумо бояд ки ини худро вибр кунед. Барои он шумо зер мекунед. Ҳангоми зер кардан ин шумҳо ва манин чиз намебарояд. Бояд ки шумо добавить манин чиз мебарояд. Способ доставки самовивоз. Продолжить. Выберите из списка. Выберите страну Таджикистан. Выберите город. муайян мекунед. Дар ин ҷо мана рӯйхат ҳангоми пахш кардан манин намуд рӯйхатҳои шаҳрҳо мебарояд. Шумо шаҳри худро вибр карданатон лозим аст. Худжанд ҳангоми вибр карданатон ҳамин намуди ҳамаи он адресҳои офисҳое ки ҳаст дар ҳамин шаҳр ҳамаш мебарояд. Шумо бояд ки якташро вибр кунед. баъд муайян мекунед. Мана масалан дар ин ҷо ба ман аз ҳама наздиктаринаш стадион Ориентир, стадион Спартак напротив банки Эсхарда. Пахш мекунед. Ҳангоми пахш кардан мебарояд время работы, контакты, мана баъд ҳамаи маълумот оиди ин офис. Вибрать пахш мекунед. Ҳангоми пахш кардан мани мебарояд данная точка доставки уже мана как бы сохранена. Баъд мебарояд ҳангоми баромадан моя корзина. Баъд мани нуқтаи булча дар ин ҷо ҳаст. Мана плюси карда зер карда мондагӣ пахш мекунед. Агар шумо якумин маротиба агар заказ карданӣ бошиду данный момент намедонед чиро, масалан шумо мехоҳед шампунь, набирад мекунед шампунь ва поискро зер мекунед. мана ҳамаи намуди шампунҳо мебарояд. Шумо дида аз нарху навояш мана чӣ гуна шумо кадомеш мана инҷо аз нархҳои арзон сар мешавад. Масалан нархи аз ҳама арзонтарин мана 15.50 дирҳам шампун ҳаст. Объёмаш 380 мг. шумо ҳамин чиз маъқул шуд. дар ин ҷо дар болояш дар дасти тарафи рост дар кунҷаш корзина ҳаст. зер мекунед. галочка мешавад. ҳангоми шумо баромаданатон мана ми он чи ки шумо вибр кардед мана ба корзинатон мефарояд. ин якум масалан шуморо собун менависед мила блюдро пахш мекунед ва ҳамаи он намуди собунҳое ки ҳаст мебарояд бо нархҳояш мана нархҳои сомонӣ, нархҳои со скидкой, нархи каталог ва нархи он чи ки ба шумо со скидкаи 20-26% меояд. мана ин ҷо ҳамаи намуди нархҳо маъқул шуд. Масалан собуни лав очищение питания 6.60 дирҳам. корзинаро зер мекунед. галочка мешавад. сурх мебарояд ба корзини шумо мана фаромад. баъд дигар намуди вибр кардан ин зер мекунед раздели товары. пахш мекунед товары. ҳангоми пахш кардан ҳамаи намуди он чи ки дар товаре ҳаст ба категорияҳо ҷудо шудагӣ. Масалан раздели уходба ва ҳангоми пахш кардан мебарад он чи ки уход за волосами, яъне шампунь, маска, бальзам, краска, ягон намуд аксессуары, там это средства для укладки ҳамаш ҳаст. Масалан бальзами и маски. ҳамаи намуди бальзам, ҳамаи намуди маскаҳо дар ин ҷо ҳаст. нарху наворо мебинед со скидкой. Масалан ранги сурх ки нишон дода шудагӣ, нархи каталог ранги сиёҳ ки нишон дода шудааст. он чи ки ба шумо маъқул шуд вибр мекунед. Масалан манин питательный бальзам Сакура для всех типов волос. Баъд
мана корзина галочка шуд ва он чӣ ки шумова дар корзинатон ҳаст мефарояд мана. баъд медароед боз ба таваре макияж. дар раздели макияж барои чашм, макияж барои лаб мана ҳамаи намуди помада, карандаш, блеск, бальзам, масалан пробники, барои рӯй, барои нохун, масалан ҳамаи намуди лакҳо мана. дар инҷо нигоҳ кунед, промо нависта шудааст. ҳангоми пахш кардани промо хонда мебинед ки чӣ гуна промо, яъне аксия рафтааст, яъне экспресс карандаш для кутикулы со скидкой 65% всего за 29,99 dirham при покупке любого специального средства для ногтей. яъне ҳангоми гирифтани ягон намуде ки ба нохун лозим аст, масалан лак, шумо ҳамин чиз со скидкой меояд бо нархи арзон ва вибр мекунед ягон намуди он чӣ ки лак он бо нархаш ва бо рангаш маъқул мешавад ба шумо. Масалан манин намуди лак. ҳангоми галочка сурх шудан ҳамин товар продукт ба корзинаи шумо мефарояд. баъд продолжитро зер мекунед. ҳангоми продолжитро пахш кардан ба ин ҷава ҳамаи намуди он чӣ ки мо гирифтем мебарояд. баъд ба инҷо нависта шуд ки внимание применение цени каталога, яъне барои он ки шумо со скидкой фарояд, албатта шумо мана инҷо нависта шудагӣ нархи каталог цена каталога 150 шуданаш лозим аст. бинобар ҳамин бояд ки шумо цена каталога суммааш бояд ки 150 ва аз он зиёда шавад. агар аз он кам шавад шуморо скидка намеояд. бинобар ҳамин аз инҷо мана ҳозир вибр мекунем, шампунро дута мекунем. баъд нигоҳ кунед ҳангоми дута кардан мана якта собунро ҳам зиёд мекунем мана 155 ва ваша стоимость 115 сомон, яъне аллакай скидка рафтодааст. 155 минус 115 мешавад 30 сомон арзон аз нархи каталог омада истодааст. мана чӣ кар ки дар инҷо дидосед нархаш нархи ҳам сурх аст ва ҳам нархи сиёҳ, яъне мова бо нархи скидка арзон истодааст ва медароед ваши бонуси за покупку. дар инҷо ҳамаи он аксия ки дар каталог ҳаст, скидкаҳо, аксияҳо дар инҷо шумо ёфта метавонед. масалан концентрированная зубная паста. вибр мекунед аз инҷо в корзину применить он чӣ ки шумо применить кардед ба корзинаи шумо мана фаромад. мана концентрированная зубная паста со скидкой 40% всего за 26,9 dirham при покупке по каталогу на сумме от 75 сомон. далее любой тушь мана со скидкой в корзину применить. вақте ки ҳамаш ба шумо маъқул шуд ва суммаи заказро мана чӣ кар ки дар инҷо дидосед, бояд ки якуми маротиба бояд ки 190 сомон шавад барои иштирок кардан ва гирифтани тӯҳфаҳо. ва вибр мекунем масалан краска барои мӯ мана горячий каштан в корзину применить. вибр кардем 189 сомон шуд. битон боз бо ягон чиз мегирем ки нархаш 190 шавад барои гирифтани тӯҳфа ҳангоми дуюм заказамо. любой тушь beauty cave масалан в корзину применить. мана сумми заказамо 200 сомон шуд. 200 сомону 40 dirham ва продолжитро пахш мекунем. ҳангоми пахш кардан мана бала товар чанд штук
ка платит чанд штук дар ин ҷо албатта аҳамият медиҳем. Ини мо аз ҳисоби он ки мо маош мегирем, сумми заказомона ваша цена 200 сомон, оплата доставки 207 сомон мешавад, лекин аз ҳисоби он ки мо маош мебарояд 130 сомону 25 дирам компания аз он чи ки дар маоши мо аст минус кардааст, чунки мо дар ин ҷо кор мекунем. Бинобар ҳамин ҳангоми дар ин ҷо кор кардан шумо метавонед чунин скидкаҳоро ҳам гиред. Бинобар ҳамин заказад, яъне бори 207 сомонаро ман дар ин ҷо бо нархи 77 сомону 16 дирам гирифта истодаам. Ҳамин тавр шумо метавонед ҳам кор кунед ва бо нархҳои дар аввал арзон гирифта метавонед дар оянда ҳангоми кор кардан ва шиноси худро ба ҳамин компания ҳамроҳ кардан шумо метавонед соҳиби ҳам маош гардиду чунин намуди скидкаҳои зиёдро ҳам соҳиб гардед. Хайр, хушбош бошед.